инсонҳо ҳамеша асрори намурданро ҷустуҷӯ менамоянд. барои дарёфти сирри ҷавонӣ чӣ роҳҳоеро истифода накарданд? аз ҷисми ҳашаротҳо то ба тиллову дигар металлҳо ба ҳам омехта карда истеъмол мекарданд. ба онҳо муяссар нагардид ва инсонҳо чӣ қадаре ки табиат ба онҳо умр дода буд, ҳамон қадар умр диданду бас. танҳо дар асри 21 олимон ба кушодани сирри намурдани инсон наздиктар шуданд. мумкин худи пагоҳ мо метавонем ба монанди баъзе аз қаҳрамонони филмҳои фантастикӣ бессмертне шавем. салом, хуш омадед ба канали Идея Тиҷи. ин ман Файзиддин. чӣ мешавад ки орзуи намурдани инсон ба ҳақиқат табдил ёбад? дар табиат мавҷудоте вуҷуд дорад ки дар ҳақиқат дарозумранд, ба монанди моҳии окуни алиудӣ ки то 200 сол умр мебинад. аммо ҳамаи рекордҳоро губкаи антарктидагӣ мезанад. ӯ то 20 000 сол умр мебинад. аз рӯи ақидаи профессори революсияи ботаника Майкл Роуз мо метавонем ба наздикӣ аз ҳамаи ин дарозумрон пешсаф бошем. баъди 20 ё 40 сол ҳар яки мо метавонем 1000 сол ё зиёда аз он умр бинем. баъди 20 ё 40 сол ҳар яки мо метавонем то 1000 ё зиёда аз он умр бинем. дароз намудани умрро генна инженерия бар дӯш дорад. олимон тасдиқ намуданд ки дар клеткаи инсон счётчик, яъне ҳисобкунак мавҷуд аст ки телометр ном дорад ва умри мо аз он вобастагӣ дорад. телометрҳо дар охири хромосомаҳо ҷойгир буда ҳамаи маълумотҳои генетикии инсонро дар худ дорад. вай ҳамчун архиви ҷисми инсон мебошад. барои мисол, охири банди пояфзоли моро ҷисми сахте доштааст ки пароканда нашавад. ҳамин тавр хромосомаи инсонро ҳам теломер аз парокандагӣ эмин медорад. аммо баъди тақсимшавии ҳар як клеткаҳо теломерҳо кӯтоҳ мегарданд ва ҳангоме ки тамоман кӯтоҳ мегардад, клеткаҳо пир мешаванду дар охир мемиранд. олимони факултаи медитсинаи донишгоҳи Стенфорд роҳи сунъии дароз намудани теломерҳоро ёфтанд. онҳо боз роҳи сигнализатсияи муносибати клеткаҳоро ёфтанд ки бе истифодаи онҳо умрро дароз кардан номумкин буд. маълум мешавад ки роҳ ба ҳаёти абадӣ кушода шуд ё ин ки не? мушкилӣ дар он аст ки ҳасосияти баланди теломер дар бисёре аз клеткаҳои рак мавҷуд аст. дигар хел карда гӯем, механизми дароз кардани онҳо ба бемориҳои онкологӣ оварда мерасонад. аммо илм дар нуқтаи охирини ҳалли ин масъала расид. соли гузашта олимони факултети медитсинаи Гарвард методи нави дароз намудани теломерҳоро истифода карданд ки аз дигар методҳо фарқ дошт ва ягон побочный эффект нишон надод. чунин таҷриба аввалин нест. олимон дар растаниҳо ва ҳайвонот бисёр тағйиротҳо дар ген ва шаклу зоташон дароварда истоданд. онҳо тахмин менамоянд ки ба наздикӣ метавонанд аз як шакли одам шумораи беҳисоби онҳоро бароранд, яъне копияи онҳоро. инсони бессмертнӣ метавонад дар ҳаёти худ донаеро дар замин шинонаду ва тамошо намояд ки баъди 500 сол ин дона ба дарахти бузурге табдил меёбад. вай бемамоният метавонад дастовардҳои набераву абераву кабера ва дигару дигарашро бо чашмони худ бинад. тамоми илмҳои заруриро дар як муддат метавонад аз худ кунад. боз ба дигар сайёраҳо парвоз намояд. он вақт асри тиллоии инсон хоҳад буд, ё ин ки баръакс бемаргӣ ва катастрофа оварда мерасонад. ақидае вуҷуд дорад ки дарозумрӣ ба инсон хушбахтӣ намеорад, чунки бо табиат мухолиф мебарояд. ҳаёт чунин офарида шудааст ки пиронро бояд ҷавонон иваз намоянд, ки онҳо серҳаракат ва дорои идеяи нав ҳастанд. дар ҷамъияти бессмертниҳо ин хел буда наметавонад. аҳолии сайёра дар муддати кӯтоҳ зиёд мегардад. дар ахир сайёраи замин ба хонаи мӯйсафедон табдил меёбад. онҳо донишманданд, аммо афзурда аз кори дунё ва аз ҳама чиз дилмондаанд. чунин ҷамъият дер давом намекунад ва аз байн меравад.
агар баръакси ин шавад чӣ? дар ояндаи наздик дарозии умри инсон то 20 солагӣ давом ёбад? чунин ақидаро сардухтури яке аз беморхонаҳои Русия Ирина Чукаева изҳор дошт, ки ба гуфтаи ӯ дар ҳоле ки мо аз пайи сирри бемаргӣ медавем, микробҳои зараровар ҳам дар як ҷо намеистанд ва аз пайи мо мегарданд. онҳо миллиардҳо мутатсия мекунанд ва ба инсонҳо ҳама рӯз ҳамла менамоянд. мо бошем ба ин ҳамла тайёрӣ надидем ва дар назди чунин ҳарифҳо беҳимоя мондем. гап дар сари он меравад, ки аз солҳои 1940 то 50 медикҳо зиёда аз 50 намуди дорувориҳои зидди микробиро тайёр намуданд, аммо дар замони ҳозира онҳо ба муқобили микробҳо истодагарӣ карда наметавонанд. дар 20 соли охир бошад, олимон ду нави антибиотикро ихтироъ карданд, ки ин ҳарду ҳам аз уҳдаи вазифаашон набаромаданд. аз рӯи омори Евросоюз, қобилияти яке аз инфексияҳои рӯдаҳо бисёртар дар беморхонаҳо паҳн гардидааст баландтар шудааст. шумораи марг аз ин инфексия 2 баробар афзудааст. ё ин ки аз бактерияву вирусҳо тарсидан маъное надорад? нигаҳдории саломатӣ ва ҷавонии инсонро нанороботҳо, ки аз атом хурдтар аст, бар дӯш мегиранд. онҳоро кайҳо барои муолиҷаи опухол истифода мебаранд. ба наздикӣ онҳоро мехоҳанд ба муолиҷагарони универсалӣ табдил диҳанд. барои тоза кардани хун аз микробҳои зараровар дигар мушкилӣ нест. нанороботҳо онҳоро худ дарёфт карда нест мекунанд. ё ин ки маҷбур шудед аз сабаби захм ягон қисми стунмуҳраро иваз намоед, мушкилӣ нест. нанороботҳо онҳоро ҳам иваз менамоянд. мо метавонем аз чунин нанороботҳо истифода кунем? дар замони ҳозира наномуолиҷа хело ҳам гарон аст. аз рӯи баъзе оморҳо танҳо 10% аҳолии дунё аз чунин муолиҷа истифода мекунанд. маълум мегардад, ки чунин муолиҷаҳоро танҳо тағоҳои пулдорамон мегиранд. мумкин тақдир бо мо чунин имтиҳони сахт намекунад. аз рӯи як ақидае то 40 соли дигар як чизи хурдакак ҳамаи инсонҳоро забт мекунад. илм инро ҳамчун сивилизатсияи электронӣ ном мебарад. ӯро хело ҳам осон ба вуҷуд меоранд. мағзи моро ба компютер пайваст менамоянд ва ҳамин тамом. ҳама медонад, ки тарафдорони чунин ақидаҳо кам нестанд. миллиардер Дмитрий Ицков ҳатто нақша кашидааст, ки соли 2045 маълумотҳои сари худро ба ҷисми роботӣ гузаронад. қаҳрамонҳои электронӣ рӯз то рӯз чизи нав аз худ мекунанд. инсонҳо метавонанд ба осонӣ ба мағзи худ илми заруриро загрузка кунанд, ё худро пурқувват кунанд, ё ба сайри дигар сайёра раванд. оё метавонад, ки ин ҳама дурӯғи маҳз бошад? бисёре аз олимон мегӯянд, ки мағзи сифравой албатта ки маълумотҳоро дар худ ҷой карда метавонад, аммо вай ҳиссиёте, ки хотироти ҳақиқӣ медиҳад, онҳо надоранд. мисол, ҷонварони электронӣ чаҳчаҳи паррандагон ва маззаву таровати себро аз куҷо ҳис карда метавонанд? дар воҳ хӯрдани ошиқони сифравой тапиши дили онҳо зиёд намегардад. ин маънои онро надорад, ки онҳо дил надоранд. оддӣ карда гӯем, онҳо чӣ будани муҳаббатро намефаҳманд. онҳо метавонанд то охири умри худ дунёро дигаргун созанд, аммо ҳеҷ таассуроте ва кайфияте нахоҳанд бардошт. набошад зарур аст ҳаракат кардан ба сӯи чунин оянда? мумкин ҷустуҷӯи бемаргӣ ин сарфаи беҳудаи вақт аст. аз рӯи ақидаҳои динӣ мо дар дунёи фонӣ зиндагӣ дорем ва барои баробар шудан ба холиқамон мо ҳақ надорем ва наметавонем баробар шуд. чӣ хеле ки набошад, инсоният тараққӣ кардан мегирад ва пешгӯиҳои мо ҳама бефоида аст. чунин буд видеои имрӯза. ба ҳама саломатӣ.